ассалому алайкум дӯстон, чун ҳамеша хуш омадед ба канали дархости шумо. Видеои имрӯзаамонро бо дархости мухлисони зиёди фирик омода намудем. ӯ кай ва дар куҷо таваллуд шудааст, айни ҳол оиладор ҳаст ё не, чӣ сабаб шуд ки ӯ рэп хонд ва умуман ба чӣ корҳо айни ҳол машғул аст, ҳамааш дар ҳамин видео. То охир тамошо кунед, ҳамаашро мефаҳмед. Агар видеои мо ба шумо писанд ояд, лайк монед ва дар канал обуна шавед. ҳатман зангуларо пахш намоед, то ки видеои моро аввалин шуда тамошо кунед ва навори навбатиро дар бораи кадом репер ё сароянда омода намоем, дар комментария нависед. Фикри шумо барои мо муҳим аст. Блексан Фирик номи аслияш Фирдавс Саламов буда 29 июли соли 1996 дар шаҳри Леваканд, яъне Сарбанди Пешина ба дунё омадааст. Фирдавс дар оила фарзанди калонӣ буда як дудар ва як хоҳар дорад. ӯ 11 июли соли 2021 оиладор шудааст, ба наздикӣ падар ҳам мешавад. Фирдавс дар синни 7 солагӣ ба мактаби миёнаи рақами 4 ба синфи якум рафтааст ва баъди хатми мактаби миёна ба донишгоҳи технологӣ дохил шуда, онро бо сари баланд хатм намудааст. ӯ 12 марти соли 2019 ба давлати Россия сафар карда буд ва айни ҳол дар зодгоҳаш мебошад. оғози фаъолияти ӯ дар реп. Блексан Фирик дар реп устод надорад ва сабаби репхониашро дар ишқ медонад. ӯ аз нағздидааш хиёнат дидааст ва ҳамин сабаби репер шудани Фирдавс гардидааст. Фирик репхониро аз синфи даҳумиаш, яъне байни солҳои 2013-2014 оғоз намуд. ба касби интихоб намудаи ӯ касе аз оила зид нестанд. аввалин треки сабт намудаи ӯ 2 сол сӯхтум да ҳаққт ном дорад. треки машҳуртаринаш Фоҳиша 1 ном дорад, ки зиёда аз 1 миллион тамошобин гирифтааст. Фирик бо бисёр сарояндаҳо ҳамкорӣ дорад, аз ҷумла МС Зафар, Ралик, Азизхони Ризо ва ғайраҳо. дӯстони наздики ӯ МС Зафар, Муборакшоҳ, Хуршед мебошанд ва бо Ралик, МС Зафар, Бадик, Азизхони Ризо ва Тарона фит кардааст, яъне бо ҳам реп хондаанд. Фирик дар реп Мастер Сура, Boys Dazzle ва MB-ро хуш надорад. трекҳояшро бештар дар студияи Бевафо Records ва Кӯйбиш Records сабт мекунад. ӯ 6 бор консерти худро бо иштироки зиёди мухлисонаш гузаронидааст. аввалин консерташ соли 2016 буд ва охирон консерташро бошад 31 декабр дар шаҳри Бохтару шаҳраки Ёвон гузаронид. вақтҳои холигии Фирдавс ба корҳои шахсиаш машғул мешавад ва бисёртари вақташро ба тамошои фактҳои ҷолиб дар интернет мегузаронад. трекҳои хондаи Фирик аз ҳаёти шахсии худаш гирифта шудааст ва ба ҳамон духтаре, ки ба Фирик хиёнат кардааст, дахл дорад ва ҳақиқат ҳам доранд. бисёри мухлисони Фирик мехостанд номи нағздидаашро Фирик дар реп гӯяд ва дар як реп албомаш Фирик номи духтари нағз медидаашро Маҳваш мегӯяд. то ҳол трекҳои хондаи ӯ дар бораи ҳамон Маҳваш мебошад. Фирдавс аз ӯ хело ҳам нафрат дорад. Фирик дар репи охиронаш ба мухлисони худ муроҷиат карда мегӯяд, ки ӯ ба бемории саратони ҷигар гирифтор шудааст, аз ҳамин сабаб наметавонад зуд реп хонад ва боз илова карда мегӯяд, шояд дар як моҳ 1 ё 2 треки худро пешкаши мухлисонаш гардонад. чанде аз мухлисони Фирик аз мо пурсиданд, то аниқ кунем, ки Фирдавс дар ҳақиқат бемории саратон аст. бале тамошобинони азиз, бемор будани Фирдавс ҳақиқат дорад ва мо аз даргоҳи илоҳӣ ба ӯ шифои комил хоҳонем. трекҳояшро Блексан Фирик дар YouTube канали шахсиаш мегузорад. ба силкаи поёни видео буда даромада аз навигариҳояш бохабар шавед ва ҳатман аз номи канали мо саломи худро расонед. ин буд маълумоти пурра аз ҳаёти ҳақиқии Фирдавс Саламов. лайкро фаромӯш насозед. то видеоҳои навбатӣ, хайр.